баъди 6 моҳ қувваи қонунии худша пайдо мекунад. мо худмон мардуми сулҳхоҳ ва мардуме ҳастем ки дар фикри тинҷиву оромӣ ҳастем, вале бисёри нафарҳо успед намекунанд дар як моҳ гирифтанда доруҳои табиӣ аз ширкати шифофармо барои шумо. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, инчунин доруҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро бо диққат то охирша тамошо кунед. ба маълумоти ҳамаи шумо як хабари нав пешниҳод карда мерасонем ва баъдан ба саволҳотон ҷавоб мегардонам. бисёри нафарҳо савол медоданд ки оё дар ҷумҳурии Тоҷикистон бошӣ мешавад ки гражданствои Россияро дастрас кунӣ. инак дар ҳамин мавзӯъ як хушхабар. бо қарори нави ҳукумати Федератсияи Русия дар моҳҳои наздик ҳамин чиза иҷозат метиҳанд. яъне ки агар падар ё модари шумо гражданини Россия бошад ва худтон дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта бошед, аз инҷа пас вақте ки ҳамин қонун ба имзо мерасад, шумо метавонед ки Федератсияи Русия сафар нокарда аз ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистон ба посолствои Федератсияи Русия дар шаҳри Душанбе муроҷиат кунед ва соҳиби паспорти российскӣ бишед. лекин ногуфта намона, ҳар қонуне ки ба имзо мерасад баъди 6 моҳ қувваи қонунии худша пайдо мекунад. агар ки 2 моҳ 3 моҳ пас ҳамин қонун қабул шавад, мумкин баъд аз соли нав дар амал ба назар барасад. мисол мегирем, агар нафарҳое ки зану шавҳар мебошанд ҳамин гуна мебошад, ба монанде ки бо падару модар шумо метавонед гражданство бигиред ё ки падару модар метавонанд ки ба воситаи фарзанд гражданство бигиранд. умуман қонунгузорӣ ба воситаи касе гирифтани гражданстворо иҷозат додагӣ ҳаст. ана ҳамин қонуни нав ба ҳамаи ҳамун нафарҳо тааллуқ дорад ки Россия нарафта дар ҷумҳурии Тоҷикистон баъдан метавонанд ки паспорти российскӣ бигиранд. тамошобинони азиз, ин буд як маълумоти нав оиди гирифтани шаҳрвандии Русия. акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. бо диққат гӯш кунем, ба саволҳои худтон ҷавоб мегирем. як кас нависондаи гап нест, бародари азиз. ман дар ватсаптонам навистагием 15 рӯзи зодрӯзи ман мебошад. ака ҳамин чизе ки худо агар насиб кардагӣ бошад, ман ҳамчун падарка қабулш мекунам. ба худо, чунки хабарҳои хубу неке ба мо мерасонед, аллоҳ нигаҳбонад. азо раҳмати калом барои суханҳои хубат ва як бори дигар ба ҳаматон хотиррасон мекунам ки ин бародармон оиди финали конкурс гуфта эсаи рӯзи 15 дар канали мо финал баргузор мешавад. акбар исматов нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман дар Москва зан гирифтам, як фарзанд дорам. занам гражданини Қирғизия мебошад. Тоҷикистон равем занамро мегузаронанд ё ин ки не? илтимос ҷавоб гардонед. ҷой барои саволам ҷавоб наёфтам. пешакӣ ҳазор раҳмати калом, аллоҳ нигаҳбонат бошад. бале бародари азиз, чӣ хеле ки медонед, баъди чандин созишномаҳо, баъди чандин ҷаласаҳо, шигри худованд ки байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қирғизистон айни ҳол тинҷиву оромия. як чизи дигарам гуфта мегзарем ки мо худмон миллати тоҷик, мо мардуми тоҷик, мо худмон мардуми сулҳхоҳ ва мардуме ҳастем ки дар фикри тинҷиву оромӣ ҳастем. як каси дигар нависондаи: салом ака, ҳамин падарам раҳматӣ шуданд, омӯзгор шуда 29 сол кор карданд, пенсиони фонд ба пул споридагӣ, ҳамин стаҷи коришонам модарам ба гузаронида мешавад? не, мутаассифона намешавад. баъди вафот кардани шахсият чизе ки буд аннулировать мешаванд. оиди кору бор дар назар доред. ғарибон нависондаи: салом ака, нағзен шумо ҳамин заминро туҳфа карда мешавад? гуфтед бояд барои замин гирифтан бояд чанд сол зиндагӣ карда бошад. метиҳад мо ҳама гражданини Россия 3 фарзанд ҳастем. қариб 1 сол мешавад дар ҳаминҷа зиндагӣ дорем. раҳмат ака. бале, ҳар нафаре ки гражданини Россия мебошад, бо қарори нави ҳукумати Федератсияи Русия, агар ки 10 соли охир дар Россия зиндагонӣ кардагӣ бошад, аз яке аз қитъаҳои замини Федератсияи Русия замини холиш метиҳанд. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум Сорбонҷон, ман 4 моҳши дар Москваем, патент надорам, мешавад 10 000 биспорам патент кунам? пешакӣ раҳмати калом дударҷон. ҳар муҳоҷире ки вориди Россия мешавад, 1 моҳ муҳлат дорад ки патент кунад, вале бисёри нафарҳо успед намекунанд дар 1 моҳ гирифтан
мекунанда аз муддате ки 40 рӯз ё 50 рӯз мешавад, дар ҳамин ҳолат 10,000 рубл штраф споридан имконият ҳастай, вале дар муддати 4 моҳу 5 моҳ бедокумент гаштан аллакай штраф споридан мумкин нест дигар, яъне ки қабул намекунанд дигар. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаҷон, агар симкартат қарздор шавад, Тоҷикистон биёи як моҳа раҳтона маҳкам карда метавонанд ё ин ки не? Бале, агар ки симкарта дар номи худат боша, то ҳатто метавонанд ки барои 50 рубл, барои 100 рубл шуморо запрет бимонанд. Ҳамин чизо монеа шида метавонанд. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум додарҷон, ман як модар ҳастам, як савол дорам, илтимос ҷавоб гардон. Ман қариб 20 сол шуд дар Россия зиндагӣ мекунам. 6 сол мешавад ВНЖ дорам. Баъд як посредники тоҷиқати як алкаши рӯ ЗАГС кардагма. Гуфт 1 сол шава паспорти РФ мегирам метиемта. Қариб 1,5 сол шуд. Баъд мефаҳмам ӯ алкаша зиндон кардиян. ва як зек бидай, фақат зиндон мешина мебуроя, бо зиндон шидай. Мегуфти додарҷон, ман метавонам ба дар гражданство подават карда по основанияи ЗАГС, ё ки ӯ мардак тюрем шикай намешавад. ӯ мардак гражданини Федератсияи Русия, яъне ки рӯззабон ки ҳастай, дар ин ҳолат мумкин иҷозат бидиҳанд. Вале агар аз дигар миллат боша, қонунгузории Федератсияи Русия иҷозат наметиҳад. Барои шаҳрвандони хориҷие ки дар Россия қарор дорану мисол доғи судӣ гирифтагиянд, шаҳрвандӣ дода намешавад. Ва дар ҳолате ки шумо худтон гуфтаистед 1,5 сол шуд бо тариқи посредник, аллакай бо тариқи посредник кор кардан ҳамин худаш як кирдори ғайриқонунӣ ба ҳисоб меравад. Як каси дигар нависонда: салом акаҷон, рубл кай боло мерава? Илтимос ҷавоб ден. Оиди боло рафтани рубл ҳеҷ касе чӣ гуфта наметавона, бародари азиз, мутаассифона дар ин мавзӯъ ягон гап гуфта наметавонам. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, мо ай Тоҷикистон метавонем через Беларусия вориди Россия шавем. Выездмон маҳкама. Вориди Россия шиданда шуморо запрет мондагиянд ва шумо бо роҳи ғайриқонунӣ ворид мешавед, аллакай фикр кунед ки як кирдори қонуншиканӣ мешавад. Мутобиқи қонунгузории Федератсияи Русия, ҳамин кирдоре ки шумо ба амал меоред уголовни кодексда ба ҳисоб мерава ва метавонанд ки нисбати шумо барои ғайриқонунӣ убур кардани марз парвандаи ҷиноӣ оғоз кунанд. Як каси дигар нависонда: ма документ надорам ака, рафтанда нақапанам агар выезда маҳкам намешавад. Не, ҳамин гапама доим мегӯям ки агар бихапанам ҳуҷҷат талаб кунанд, запретон мемонанд. Агар ҳеҷ кас огоҳ нашава, шуморо ҳеҷ кас запрет намекунад. Ба ҳар ҳол бо эҳтиёт бошед, бо ҳуҷҷат бигардед. Қонунгузории ҳар давлатеда ки қарор доред риоя кунед. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. То навораҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон.